در شاهنامه فردوسی بزرگ بیش از 40 ошубу қиёму шӯришҳо зикр шуданд ки аз он 17 тои онро фирдавсии бузург сабабу омилҳои сар заданашонро ҳақ мешуморад. фирдавсии бузург на оҳу афсӯс мекунад, на ашк мерезад, на дигар чиз. ӯ ҳамин ҳодисаи бо ҷамшед рухдодаро ҳамчун як амри табиии таърих медонад. зигети сари шоҳи яздоншинос з яздон бупечиду шуд носипос. бузургиву дайҳиму шоҳӣ марост, кӣ гӯяд ки ҷуз ман касе подшост.